Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилооти ахборон мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. риояи омилҳои физиологии парвариши растаниҳо талаботи асосӣ барои таъмини сабзиш ва нашъунамои хуби гулу бутаҳо дониста мешавад. Имсол дар шаҳри Душанбе наздики 6 миллион гули лола шинонида шудааст. таҳкими корҳои ободонӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ пойтахти мамлакатро ба макони асосии сайру саёҳат табдил додааст. шарҳи бештар дар гузориши Наврӯзшоҳи Азизулло. лола аз оилаи савсаниён аст, ки тақрибан аз 100 то 150 намуд дорад. тибқи сарчашмаҳои таърихӣ маҳалли асосии лолаҳои худрӯи Осиёи марказӣ дониста мешавад ва тадриҷан зери назари ботаникҳо ин гул шеваҳои гуногуни инкишоф дорад. имрӯз лола дар ҷаҳон ҳамчун серхаридортарин ва зебдиҳандатарин гул барои шаҳрҳои пешрафта эътироф шудааст. намуна ё мисоли инро метавон дар шаҳри Душанбе дид. қабои гулпӯши пойтахти кишвар тасхиркунанда ва фараҳбахшанда арзёбӣ мешавад. наздики 6 миллион гули лола зебогии Душанберо афзун ва пойтахтро ба лолазор табдил додааст. аз гулҳои мавсимии бисёрсола бошад дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёда аз 12 миллион 834 ҳазор ба нақша гирифта шуда буд. то ба имрӯз тибқи маълумотҳои пешниҳод гардида зиёда аз 10 миллион 50 ҳазор дона гулҳои мавсими бисёрсола шинонда шуд, ки аз ин зиёда аз 5 миллион 859 ҳазори онро гулҳои лолаи тюлпан ташкил медиҳанд. нахустин кор ҳар субҳ дар пойтахт аз обдиҳии гулгашту майсазорҳо оғоз мегардад. тибқи талабот ба роҳ мондани нигоҳубини гулу бутаҳо асоси муваффақият дар самти кабудизоркунӣ дониста мешавад. самараи татбиқи сиёсати роҳбари давлат бо назардошти талаботи муосир аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пойтахти кишварро ба намунаи асосии шаҳрдорӣ дар дунё табдил додааст. ҳамин аст ки айни ҳол рӯзу шаби Душанбе барои сокинони мамлакат ва ҷаҳонгардон диданию комилсозандаи фазои маънавӣ унвон мешавад. ин қадар гулкорӣ, ин қадар боғчаҳою дарахшинонию мебурем, хурсанд мешем. шаҳри сайёҳӣ, тамоми сайёҳои дино мебиёнд, чӣ қадар шаҳри мода орзу мекунанд ки богашта биёянд, ки ҳамин қадр тозаи озодаю кӯчамон тоза озода. афзалият ба таҷрибаи муосири шаҳрдорӣ ва истифодаи технологияи нав рушди намунавии Душанберо таъмин кардааст. тавассути навору расмҳои хотиравӣ аз ҷониби хориҷиён ба Душанбе додани унвони шаҳри зебою дидании дунё мисоли ҳамин аст. идомаи таҳкими созандагиҳо музаффариятҳоро афзун мегардонад. корҳо дар самти ободониву кабудизоркунӣ пеш аз ҳама пойтахти азизамонро ба як шаҳри сарсабзу хурраму дилрабо табдил додан аст. ҳадафи мо ҳамин аст ки ҳамеша пойтахти азизамонро ҳамеша сабзу хуррам нигоҳ дорем. тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шанбе ва якшанбеи 4 моҳи апрел дар Тоҷикистон таҳти унвони сайри гули лола фестивали ҷумҳуриявӣ гузаронида мешавад. ин фестивал аз соли 2019 инҷониб идома дорад, ки фазои гулпӯши имрӯзаи Душанбе намунаи асосии омодагӣ ба он мебошад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Фарҳоди Восе, Баҳодури Ҳасан, Душанбе ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми шӯрои олимпии Осиё ва ҳамбастагии олимпӣ оғоз гардид, ки дар кори он варзишгарону роҳбарони сохторҳои варзишӣ аз 22 давлати Осиёи марказӣ ва Осиёи ғарбӣ иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри Душанбе форуми шӯрои олимпии Осиё ва ҳамбастагии олимпӣ баргузор гардид, ки дар он 80 варзишгарону роҳбарони сохторҳои варзишӣ аз 22 давлати Осиёи марказӣ ва Осиёи ғарбӣ иштирок намуданд. зимни баргузории форум иброз гардид, ки Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон аз рӯзи таъсисёбӣ бо ҳадафмандӣ барои рушди таҳкими фарҳанги ҷисмонӣ ва варзиш, тарғиби арзишҳои олимпӣ ва беҳсозии зерсохтори варзишии мамлакат талош менамояд. варзише ки хеле ҳоло дар ҷаҳон маъмул аст ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам рушд кардааст. ин намуди варзиши электронӣ мебошад, ки аллакай варзишгарони мо дар баъзе аз чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат карданд ва ин ҳам метавонад ки варзишгарон дар он ҷо ширкат намуда барои миллат дастовардҳои бузургро
توفه کنند. در ادامه چرابینی ابراز گردید که تاجیکستان جانبدار ترغیب طرز حیات سالم و استواری ورزش در عرصه بین المللی می باشد و برای رشد همه نمودهای ورزش هم عنعنوی هم معاصر همیشه آماده همکاری است. در ادامه برگزاری فرم مذکور بین کمیته ملی المپی تاجیکستان و کمیته ملی المپی جمهوری اسلامی ایران یادداشت تفاهم همکاری برای دوره تا سال 2028 به امضا رسید. سن و سال و وزنهایی که در مرحله انتخابی بازی‌ها شرکت می‌ورزند روی خط آماده شده است و ما باید نفرانی که در سن و سال 16-17 ساله برآمد میکنند ما پیشنهاد میکنیم ماه ایون ما باید در مرحله انتخابی بازی‌های آسیا شرکت ورزیم و نفرانی که این مرحله انتخابی رو میگذارند ماه اکتبر در شهر مناما برآمد میکنیم. اینچنین در کاری فورم مسئله‌های سیومین بازی‌های آسیا بین نورسان در دولت بحرین، بازی‌های آسیا در تالار و هنرهای رزمی در ریاض عربستان سعودی 2026، 20مین بازی‌های آسیا در ژاپن 2026، برنامه‌های کمیته بین المللی المپی و آماده نمودن ورزشکاران برای بازی‌های المپی لس آنجلس 2028 مورد بررسی قرار داده شدند. فورم شورای المپی آسیا و همبستگی المپی تا 7 اپریل سال جاری ادامه می‌یابد. ادامه اخبار. خدمت به وطن مادر رسالت فرزندی و قرض شهروندی بوده. راهبریت مملکت بابت مهیا نمودن شرایط خوب خدمت حربی در قسم‌های نظامی توجه خاص ظاهر می‌نماید. جوانان باننگ و ناموس خوب درک می‌کنند که خدمت به وطن نشانه روشن احساس وطن دوستی، درک ضرورت و اهمیت حمایت منفعت‌های دولت و مردم مملکت میباشد. عبدالوهاب عبدالستار گزارش می‌دهد. خدمت حربی مهمترین مکتبی обу тоби ҳаёт ва шуҷоату мардонагӣ. ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва далеру ғайёр муҳофизат кардани марзу буми ватанро қарзи шаҳрвандии худ медонанд. солҳои охир шумораи ҷавонони далеру шуҷоъ ки бо амри дилу виҷдон барои адо намудани қарзи шаҳрвандии худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд зиёд гардидааст. мутахассисони соҳа инро агар аз як ҷониб ба беҳтар гардидани шароити хизмат рабт диҳанд, аз ҷониби дигар баланд гардидани ҳисси ватанпарастии ҷавонон арзёбӣ менамоянд. анамин эҳсоси гарми ватандӯстӣ ки гузаштагони мо ҳамеша ба ҳамин таъкид мекарданд ки бояд ҳар як нафар пеш аз ҳама ватани худ модари худро ҳимоя кунад ва ин арзиш моя метавонад барои пойдории соҳиби истиқлолии кишвар ки он аз ҳама муқаддастарин ҷашн барои мардуми тоифони истиқлолият аст ва танҳо пойдории истиқлолият аз эҳсоси ватандӯстӣ аз артиши бисёр ҳам тавонои он вобастагӣ дорад. маврид ба таъкид аст ки имрӯзҳо бо саъю талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои фаъолияти рӯзмарраи хизматчиён дар қисмҳои ҳарбӣ шароити зарурии маишиву моддӣ муҳайё карда шуда дар кулли воҳидҳои низомӣ ҷиҳати баланд бардоштани малакаи ҳарбиву ҷисмонии ҷавонон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва садоқат ба марзу буми ватан афсарони касбии ботаҷриба фаъолияти босамар доранд. ба таърих назар намоем воқеан артиш барои ҳар як давлат, барои ҳар як кишварҳое ки дар рушди тамаддунӣ саҳм гузоштанд нақши барҷаста доштааст. артиши миллии тоҷикистон аз рӯзи таъсисёбии худаш то ба имрӯз ба бисёр дастовардҳои назаррас расид. артиши миллӣ тавонист имрӯз дар ҳимояи марзу буми ватан саҳмгузор бошад ва имрӯз албатта ҷавонони тоҷикистон дар сафи қувваҳои музаллаи ҷумҳурии тоҷикистон хизмат карда истодаанд ва ман бовар дорам ки ҳар як шаҳрванди тоҷикистон, ҳар як ҷавонмард барои ҳимояи марзу буми ватани худ бояд омода бошад, чун рисолати шаҳрвандии ҳар як нафар пеш аз ҳама ҳимояи марзу буми ватан аст. ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда шаҳодати он аст ки ин қишри ҷомеа баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодӣ, таҳкими сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати ҳукумати мамлакат ҳаматарафа омода мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ташаббусу иқдомҳои ҷавонони худогоҳу хештаншинос ки бо амри дилу виҷдон дар роҳи ҳимояи марзу буми ватан хизмати ҳарбиро ихтиёр
мекунанд, падару модарон ифтихори бузург доранд. масъулиятшиносӣ, ташаббуси ватандӯстона, ҳуввияти баланди миллӣ ва матонату ҷавонмардии ҷавонон дар маросими гусели наваскарон ки ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо шукӯҳу шаъомати хос сурат мегирад, аҳли ҷомеа хоса собиқадорони хизмати ҳарбӣ ва падару модаронро рӯҳбаланд менамояд. ҷавонони бонангу номус хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан нишонаи рафшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва мардуми мамлакат мебошад. дар ноҳияи ҷайҳун аз 504 иншооти ба нақша гирифта шуда бахшида ба таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ то имрӯз бунёди 50% иншоот ба итмом расонда шудааст. бо ин мақсад корҳои созандагӣ дар ин минтақаи кишвар вусъати тоза пайдо карда, ҷараёни корҳои ободонӣ зери назорати ҳолдонҳои соҳа қарор доранд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Искандари Саид. рӯз то рӯз ободу зебо гардидани кӯчаву маҳал ва қомат афрохтани бинову иншооти гуногун таъйинот дар ноҳияи ҷайҳун аз ҳисси баланди ободкоронаи сокинонаш дарак медиҳад. ҳоло дар ноҳия бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳми сокинону соҳибкорон сохтмони биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва бунёди муассисаҳои нави таълимиву симхонаҳои иловагӣ бо маром идома дошта, ҳадаф ба он равона гардидааст ки ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатиро дар сатҳи баланд ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. баҳри фароҳамсозии шароити кору фаъолият зери сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бинои нави кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун бунёд ёфта истодааст ки тӯҳфаи арзишманде баҳри кормандон арзёбӣ мегардад. барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун 504 бинои иншоотро мо ба нақша гирифтем ки аз ин 250 таи он сохта ба истифода додааст ки аллакай 52-53% корро ташкил медиҳад. имрӯз чароғон намудани байни деҳаҳо бисёр бомаром идома дорад ва роҳҳои байни деҳаҳо низ асфалтпӯш карда шуда истоданд ва сафҳолакпӯш намудани ҳудуди ноҳия ва инчунин шаҳрак аллакай ба анҷом расид. корҳо дар ин самт боз идома доранд. таълиму тарбияи насли наврас таҳти таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати кишвар қарор гирифта, дар ин замина дар ҳудуди ноҳия якчанд муассисаву симхонаҳои иловагӣ бунёд мегардад ки баҳри хонандагон заминаи хубе барои донишандӯзии онҳо фароҳам мегардад. бо назардошти таъмини пурраи ҷойи нишаст дар назди муассисаи таълимии рақами 1 ноҳия бинои нави иловагӣ иборат аз 10 симхонаи таълимӣ сохтмонаш идома дошта то оғози соли таҳсили 2025-2026 пурра мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. дар ин радиф дар заминаи муассисаи таълимии рақами 17 ноҳия бинои нави замонавӣ бо назардошти шароити муосир бунёд ёфта истодааст ки ин ҳам ба хотири беҳбуд бахшидани сифати таълими муҳассилин равона мегардад. бинои тозабунёд аз 17 синфхона, китобхона ва толори хуниш ба инобат гирифта шуда бо ба истифода қарор гирифтани он барои 320 нафар хонанда ҷойи нишаст муҳайё мегардад. ба хотири фароҳам овардани ҷойи нишаст барои хонандагони мактаби рақами 17 шаҳраки дӯстии ноҳияи ҷайҳун дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дирексияи сохтмонии иншоотҳои ҳукуматӣ мактаби иловагӣ ба ин мактаби рақами 17 сохтмони нав ба нақша гирифтанд ки он барои боз ҳам беҳтар кардани сифати таълими тарбия дар ноҳия нақши муҳим дорад. мактаб дорои 17 синфхона буда аз он 6 та симхонааш барои ҳунаромӯзӣ ва озмоишҳои фанҳои физикаву химия ва биология буда 11 симхонаи дигар таълим мебошад. он барои 320 нафар хонанда ба ҳисоб гирифта шудааст. соҳибкорони ноҳия дар корҳои ободонӣ саҳми арзанда дошта дар баробари бунёди роҳу пулҳо дигар иншооти зарурии хоҷагии халқ нақши муҳим мегузоранд.
ҷиҳати таъмини сокинон бо манзили зист дар маркази ноҳия биноҳои баландошӯнаи истиқоматӣ марҳила ба марҳила бунёд мегардад ки барои беҳтар намудани сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат менамояд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар бинои баландошӯнаи истиқоматӣ бо маром идома дошта давоми соли ҷорӣ мавриди истифодаи умум қарор хоҳад гирифт. анҷоми ин ҳама иқдомҳои созанда ки баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бошукӯҳи миллӣ ба нақша гирифта шудааст аз сиёсати халқпарваронаи пешвои муаззами миллат сарчашма гирифта имрӯзҳо ҳар як сокини мамлакатро баҳри дӯст доштани ватан ва ободу зебо гардонидани он раҳнамун месозад. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Ҷайҳун, Ахбор. дар ноҳияи Лахш имсол майдони заминҳои боғот васеъ мегардад. бо ин мақсад дар ҳамаи шаклҳои сохтори кишоварзӣ оид ба парваришу тозакунӣ ва пайванду чӣ гуна пошидани зархимикатҳо дар самти боғу тогзор семинар машварати омӯзишӣ баргузор гардид. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Лахш. дар натиҷаи заҳматҳои софдилонаи хоҷагидорон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ сол ба сол зиёд шуда садҳо ҳазор тонна меваю сабзавот ва меваи хушк аз лиҳози экологии тозаи Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ содирот шуда истодааст. дар ноҳияи Лахш низ ба соҳаи боғдорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. бо оғоз гардидани кишту кори баҳорӣ бо мақсади рушди соҳа ва самаранок истифодабарии боғот байни боғпарварон семинар машварат гузаронида шуд. дар рафти семинар кормандони соҳаи кишоварзии ноҳия барои чӣ гуна тозаву озода нигоҳ доштани майдони боғҳо ва пайванди ниҳолҳоро меомӯзанд ва барои тақвияти ин соҳаи сердаромад ва васеъ намудани майдони боғот аз таҷрибаи пешқадам истифода мекунанд. хоҷагии ниҳолпарварӣ Ҷембой Қамаров ки солҳои зиёд ба парвариш ва нигоҳу бини ниҳолҳои мевадиҳанда фаъолият дорад, аз ҷумҳурии Сербия 12 000 ниҳолҳои гуногуни мевадиҳанда харидорӣ намудааст ки имрӯз инкишофи онҳо хеле хуб аст. семинар машварат дар бораи бунёди боғ, шаклдарории дарахтони мевадиҳанда ва дуруст истифода бурдани зархимикатҳо, дуруст шинондани дарахтони мевадиҳанда дар инҷо аз тарафи мутахассисон нишон дода шинонда истоданд. барои барқарор кардани боғҳои мевадиҳанда дар хоҷагӣ зиёда аз 3500 ниҳолҳо тайёр мебошад. мана имрӯз зиёда аз 2 гектар боғҳо барқарор карда шуда истодааст. майдони умумии боғот то ба имрӯз 5368 гектар буда тибқи нақша давоми соли ҷорӣ майдони боғот ба 10 гектар расонида мешавад. аз 10 гектар боғоти ба нақша гирифта шуда 5 гектараш нав буда 5 гектари дигар боғоти фарсуда шуда аст ки деҳқонон айни ҳол барои нав кардани он талош менамоянд. таъмини амнияти озуқаворӣ ва беҳдошти вазъи иқтисодии аҳолӣ аз рушди мунтазами соҳаи кишоварзӣ вобастагии амиқ дошта ин соҳа манбаи асосии истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ ва ашёи саноатӣ боқӣ мемонад. ҳама гуна меҳнату дастранҷи деҳқонону аҳли мардуми ноҳияи Лахш аст ки аз он дастранҷи хеш баҳравар гарданду дар захира намудани он ки дар фасли зимистону баҳор ҳам оилаи худ ва ҳам бозори истеъмолиро таъмин намоянд. бахтовари Муҳриддин, Баҳриддини Исмониддин, Лахш, Ахбор. ба хотири тарғибу ташвиқи либоси миллӣ ва дар замири ҳар як соҳибватан хоса насли ҷавон тарбия намудани меҳру муҳаббат нисбат ба либоси миллӣ давоми чанд сол аст бо иқдомоти Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тоҷикона мепӯшем баргузор мегардад. дар ин анъанот дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо шаклу шеваи тоҷикона баргузор шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ба хотири тарғибу ташвиқи фарҳанг, эҳёю муаррифии либоси тоҷикона ва пешгирии занону бонувон ба тақлид аз фарҳанги бегунаи либоспӯшӣ бо ташаббуси шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ҳамоиши мо тоҷикона мепӯшем дар шаҳри Хоруғ доир гардид. маврид ба зикр аст ки либоси миллӣ симои миллат ва рукни фарҳангии аҷдодиямон буда ёдгоре аз гузаштагон аст ва тӯли қарнҳо зебоияшро гум накардааст. боиси ифтихор аст ки аз қадимулайём гузаштагони мо бо
фарҳанг бо маданияту зебоипараст буданд, онҳо бо пӯшидани либосҳои миллии худ ҳам тамаддун ва ҳам фарҳанги миллати тоҷикро дар тарихи башарият маъруфу машҳур намуданд. ҳар як либоси ба барнамудаи духтарону бонувон гувоҳ аз фарҳанги пурғановати миллати тоҷик буд ва барои минбаъд дур сохтани ҷавондухтарон аз фарҳанги либоспӯшӣ ба миллати мо бегона заминаи воқеӣ мегузорад. чорабинӣ бори дигар нишон дод ки насли имрӯзаи ҷавондухтарон нисбати либоси миллӣ бетараф набуда, баҳри ташвиқу тарғиби он саҳмгузорӣ менамоянд. қайд доштанд ки эҳёи анъанаву ҳунарҳои миллӣ дар меҳвари сиёсати имрӯзаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дода шуда тарғиби ҳунарҳои миллӣ қисми таркибии ташаккули ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз гузаштагон мебошад. қайд доштанд ки арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва гиромидошти анъанаву суннатҳои ниёгон барои баланд шудани ҳуввияти миллӣ ва худшиносиву худогоҳӣ мусоидат менамояд. дар симои ҳар як иштирокчӣ модару бонуи зебои тоҷик таҷассум гардид. ҳар як либоси ба барнамудаи духтарону бонувон гувоҳ аз фарҳанги пурғановати миллати тоҷик буд ва барои минбаъд дур сохтани ҷавондухтарон аз фарҳанги либоспӯшӣ ба миллати мо бегона заминаи воқеӣ мегузорад. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. ахбор. варзиши пагоҳӣ организмро бардам ва қобилияти корияшро зуд барқарор мекунад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳи Обид. машқҳои пагоҳирӯзӣ ҷолибу хотирмон дар шаҳри Душанбе оғоз гардид. дар оғоз аз аҳамияти он ёдовар шуда роҳандозии машқҳои ҷисмониро барои аҳли ҷомеа муфид арзёбӣ карданд. ин чорабинӣ дар назди шаршараи наврӯзгоҳи пойтахт сурат гирифта, ҷавонон аз донишкада ва коллеҷи тарбияи ҷисмонӣ ва дигар сокинони пойтахт ширкати фаъолона доштанд. воқеан варзиши пагоҳирӯзӣ барои инсон хеле ҳам муҳим аст. варзиши пагоҳирӯзӣ машқҳои ҷисмониро мегӯянд ки пагоҳӣ баъд аз хоб иҷро мегарданд. варзиши пагоҳӣ организми одамро бардам, қобилияти корияшро зуд барқарор мекунад. ҳангоми хоб системаи марказии асаби одам дар як ҳолати махсуси истироҳат мекунад. дар мавриди кашиши мушакҳои дил, нафасгирӣ, нерӯи мушакҳо ва гардиши моҳити байни бофтаҳо суст мешаванд. баъд аз хоб бедор шудан ангезиши системаи асаб ва фаъолияти узвҳои гуногун тадриҷан меафзояд. аммо протсесси мазкур метавонад дуру дароз давом кунад, ба қобилияти корӣ ҳам ҷисмонӣ ҳам фикрӣ ва ҳам ҳолати шахс таъсир расонда, шахс хоболуду хастаҳол баъзан тамоми рӯз бесабаб асабонӣ мегардад. аз ин рӯ машқҳои ҷисмонӣ системаи марказии асабро фаъол ва омодаи кор месозад. баъди варзиши корӣ узвҳои дохилӣ низ беҳтар ва фаъолияти кории шахс хуб мешавад. ҳангоми машқ аз сода ба мураккаб ва аз осон ба душвор бояд гузаранд. одатан варзишро бо роҳравӣ ё ҳаракатҳои дастҳо оғоз мекунанд. аз роҳгардӣ сар кардани машғулият беҳтар аст, зеро ҳангоми роҳгардӣ машқҳои пурқувват мушакҳои пой бештар ҳаракат мекунанд, вале бо сабаби ҳар як кас кори одатӣ будани ҳаракат, он ба организм чандон таъсир намекунад. ғайр аз ин, дар натиҷаи роҳгардӣ маркази асаб ки фаъолияти нафаскашӣ ва дилро танзим мекунад бедор мешавад. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.